Салом алейкум, ман Парвиз аз канали Самбои ТВ ба тамоми мардуми ғариб гуфтаниям ки тарифи ёта безлимитни, без ограничения. Марҳамат, дар дасти мо кадомида ки лозим боша, нависен дар комментария, номерои мо да нависен. Мо албатта пешкаши шумо мекунем безлимитни интернет боз баргашт. Тариф дар дасти мо аст. Кадомида ки безлимитни интернет дар кор боша, на танҳо ёта ва дигар тарифҳошам дигар операторам ҳаст. МТС аст, Теле2 аст ва ёта ҳам мегафон. Шумо метавонед ин симкартҳои безлимитро аз мо дастрас кунед. Билайнам ҳаст. Шумо метавонед дар комментария нависед. Хоҳишманди ҳар касе ки хоҳишманд бошад, марҳамат омада аз мо тарифҳои безлимит, без ограничения барои интернет марҳамат дастрас кунед. Болалар ҳамасига айтаман ки биздам бор ётасы безлимитни интернет МТС, безлимитши, беспредельный чёрный Теле2 и Билайн тоже есть. Келин кимга керак bo'lsa комментарияга ёзасын. Келинlar bizdan shunaqa tarif bor. Ёта возвращаться qildingiz, marhamat kommentariyaga yozing, men nomeriga beramiz. Siz internetga без ограничений o'tirasiz, ko'rasiz, hammasi bezlimitni. Kasoindaki дар кор боша, marhamat дар kommentariya нависен va видеои моро поделиться кунед va классро фаромӯш накунед. Ҳама ин меҳнати мо барои шумо аст. Безлимитни интернет ёта баргашт. Шумо метавонед боз дар ин сайтҳои интернет то охир аз саҳартовига нишинед. Ҳар он чизе ки ба шумо дар кор бошад, дар ёта меёбед. Марҳамат, ба канали мо хуш омадед. Саломат бошед.